роберт левандовски бешубҳа яке аз ҳамлагарони беҳтарини футболи муосир ба ҳисоб меравад. ӯ дар Борусия ва Бавария шумораи зиёди голҳоро зада буд. ҳоло бошад дар Барселона корашро идома дода истодааст. ба назар чунин мерасад ки роберт ҳамеша ҳамин хел муваффақ буд, вале факт он аст ки талошу заҳматҳояш сабаби ба ин қуллаҳо расида нашудааст. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тун шуда истодаанд. на ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. левандовски дар шаҳри Варшава ба дунё омадааст ва ба зудӣ ба варзиш дил бохт. модари ӯ волейболбоз буд ва падараш бошад дар дастаи ҷудои кишвараш шомил буд. маълум ки ин кӯдак дигар роҳе надошт. вақте каме ба воя расид, падараш ҳунари ҷудоро ба ӯ омӯхт. баъдан мушоҳида карданд ки дар ин варзиш он қадар муваффақ нест. чун роберт бо тӯб хело хуб бозӣ мекард, ӯро ба академияи тими Провия ки 1.5 соат роҳ аз хонаашон буд бурданд. шароити он ҷо на он қадар хуб буд. мисол кӯдакон бисёр зонаҳояшонро захмӣ мекарданд ва дар вақти бозӣ чунон чанг мешуд ки нафаскашӣ барояшон мушкил мешуд. утоқи либосивазкунӣ чӣ буд ба фикрам онҳо хабар надоштанд. модараш вақте ӯро ба хона меовард, аввал мошинашро тоза мекард, зеро ҷое ки роберт бозӣ мекард лою обӣ буд ва шароит дар варзишгоҳи Варсовия барои тоза кардан ё ҳамом кардан набуд. ана ин бошад ҷое ки Лёва футболро тамрин мекард. роберт аз ҳама боистеъдод байни дигарон набуд, вале дигарон бо ҳар сабаб аз тамринҳо дур мешуданд. роберт бошад танҳо агар охири замон шавад, баъд мумкин ба тамрин наояд. Марет Чевецки, яке аз мураббиёни аввали роберт, ҳамин гапҳоро оиди ӯ гуфт. дар ҳақиқат хандаовар аст ки Лёва он вақт нафаре набуд ки дигарон аз ӯ ибрат гиранд. дар автобиографияи ӯ бори рабудани мошини хонаашон ва кайфу сафо бо дӯстонаш низ омадааст, боз вақте ки ҳуҷҷати ронандагӣ надошт. илова бар ин Левандовски беодоб дар майдон салют гузошта буду ба мошини полис пӯслохи бананро партофта буд. ҳамааш як тараф ҳатто муаллимашро барои баҳои паст монданаш латукуб карда буд. ҷароҳати аввалини роберт ҳам ба футбол нею ба корҳои бадаш рабт дорад. аз пушти духтаре аз баландӣ афтида буд. бачаи далер буд да хулоса. ҳаёт маҷбураш кард ки зуд ба воя расад. дар синни 16-солагӣ Лёва ба Делта Варзова рафт ки чемпиони Полша шудааст. бори аз тамринҳо ба хона омаду аз хабари марги падараш бо сабаби сактаи дил огаҳ шуд. роберт мехост ба модараш аз ҷиҳати молиявӣ кӯмак кунад ва бо дастаи ҷавонони Легия шартнома баст, вале ҷароҳатҳо мушкили асосии ӯ ва дастааш шудан гирифт. ӯ бедаста монд ва касе ба ӯ диққат доданам намехост. роберт чӣ кор карданашро намедонист. модари роберт сармураббии Варзовияро хоҳиш кард ки ақаллан ягон роҳе ба писараш нишон диҳад. Лёва ба дастаи лигаи сеюми кишвар аз Сенек Браско рафт. пеш аз оне ки 20 сола шуд, дастаи Волва 800 евро ба Левандовски маош пешниҳод кард ва пушаймон ҳам нашуд. Лёва дар як мавсим 15-20 гол ба самар мерасонид ва ин сабаб шуд ки дастаи Босния ӯро бо маблағи 380 000 евро харидорӣ кунад. баҳори соли 2008 тамоми Полша дар бораи Левандовски гап мезаданд. дар соли аввалаш дар дастаи нав ӯ тимашро ба ҷоми Аврупо баровард ва ҷоизаҳои зиёде ба даст овард. дар соли дуюм бошад ӯ дастаашро қаҳрамони лига кард ки 17 сол интизораш буданд ва кафши тиллоиро ба даст овард. дастаҳои бузург ба роберт мароғ зоҳир карданд. Фенербахче, Шахтёр ва Зенити Санкт-Петербург пешниҳодҳои хуб карда буданд. ӯ ба қароре омад ки мунтазири пешниҳод аз Олмон шавад. сабаб он буд ки дар вақти донишҷӯяш ӯ ба Олмон сафар карда зиндагӣ карда буд ва пеши худ мақсад гузошта буд ки ҳамчун футболбози касбӣ ба он ҷо бармегардад. тобистони 2010 орзуи Левандовски амалӣ шуд. Борусия Дортмунд ӯро бо маблағи 4,5 миллион евро бо хоҳиши Юрген Клоп харидорӣ кард. аввал роберт ҷойгузини Лукас Бориос буд ва баъди 6 моҳ баъди ҷароҳат бардоштани Лукас, роберт имкони ба ҳайати асосӣ баромаданро пайдо кард ва қисми муҳими даста дар чанд мавсими оянда шуд. Левандовски дар Бундеслига ҷомҳои зиёди инфиродӣ ба даст овард ва буданаш сабаби муваффақияти дастааш шудан гирифт. дар мавсими баъдӣ бошад бо голҳои зебояш ба дарвозаи Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо намоён шуд. ғайр аз ин, роберт бо Борусия 2 маротиба қаҳрамони Олмон шуда ҷомҳои дигари минтақавиро низ ба даст овард. ӯ аз даста барои боварию имкон доданаш бисёр миннатдор буд. ман қариб ноумед шуда будам, вале Юрген хост шансе бароям диҳад. моҳҳои аввал душвор гузашт. дар тамринҳо агар ман 10 гол мезадам, ӯ ба ман 50 евро медод. агар ноком мешудам, ман 50 евро медодам. чанд ҳафтаи аввал фақат ман пул медодам. ӯ ба ҳолам механдид, вале баъди замони навбатамон иваз шуд. кор то ҷое расид ки кисаам пури пул мерафтам ва рӯзе ӯ гуфт ки кифоя аст, ту омодаӣ.
соли 2014 Левандовски пешниҳоди дигарро қабул карда ба Бавария гузариш кард ва дар Мюнхен чӣ хеле медонед давраҳои беҳтарини карьераашро гузаронд. Лео аз 372 бозӣ анҷом дода 344 голро ба самар расонид ва 72 ассист низ кардааст. Дар маҷмӯъ 19 ҷоизаҳоро ба даст оварда беҳтарин байни дигарон шуд. Ҳамчунин рекордҳои зиёдеро шикаст. бояд қайд кунем ки ҳамсари Роберт Ана варзишгари муваффақи карате аз Полша буд ки донишгоҳи физикии Варшаваро хатм кардааст. ӯ ҳамчунин таъсири калоне ба рушди Левандовски дошт. онҳо соли 2015 оиладор шуданд. аз он вақт инҷониб Ана дар сатҳи баланд нигоҳ доштани саломатии Роберт ва ба воя расондани кӯдаконашро ба дӯши худ гирифт. ҳамин хел ғолибияту муваффақияти Роберту якҷо ҷашн мегирифтанду ба кори худ идома медоданд. ба осонӣ дидан мумкин ки Левандовски дар синни 34 солагӣ ҳам худро бисёр хуб эҳсос мекунад. ман бисёр талош кардам ки дар ин форма қарор гирам. то ҳол ҳама хуб пешрафта истодааст. ҷисмам дар сатҳи олӣ қарор дорад. ман кай ва чӣ кор карданамро хуб медонам. паспортам мегӯяд ки Роберт 34 сола аст, вале ман ин хеле эҳсос намекунам. ният дорам чанд соли дигар ҳам дар ҳамин сатҳи баланд ҳунарнамоӣ кунам. тобистони имсол Левандовски ба Барселона гузариш кард ва челленҷи навро қабул кард. голҳои аввалаш ба каталониҳо кӯмак кард ки ғалабаҳои муҳимро то ин дам ба даст оранд. ӯ аллакай бо Барса дар Лигаи Чемпионҳо хетрики худро ба қайд гирифт. бешубҳа Роберт солҳои дар пеш истода ҳунари хубашро дар Камп Nou ба намоиш мегузараду ашки шодии мухлисонро ҷорӣ мекунад. умедворам гузаштаи Роберт ба шумо дарсе шуду барои расидан ба ҳадафҳоятон намунаи ибрат гашт. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед.